аз болои ин пул ҳар рӯз садҳо мошин убур мекунад. пули бар фазои руди Ёқсу дар ноҳияи Восе, пайвангари Бадахшону Кӯлоб ба маркази Тоҷикистон. ҳоло гузаштан аз тори он хатарнок шудааст ва барои ба ҳолати дуруст овардани он маблағи бузург лозим аст. аммо ҳанӯз коре дар ин ҷо сар нашудааст. омадани тараф лозимат санад тартиб додам. барои барқарор кардани пул як таъмир ҷор мешавад. бисёр маблағи калон дар кора зиёда аз 4 миллион. нек ба ҳар ҳол як таъмири ҷорӣ мекунем. барои камтар кардани хатар равои мошинҳо гоҳе бо навбат сурат мегирад. пулиси маҳал низ аз ҳолати он изҳори нигаронӣ мекунад. лекин дар асл бози мактуби сардори шӯъбаи кӯрии дохилиро ман нав гирифтам оиди амира. дар асл ҳамин рах ҳамин мо садамавияи ҳамин мошинои дар он ҳаҷма барои совхоз чиқат гардон накунем. пули Восе ки ду роҳи байналмилалиро бо ҳам пайванд мекунад, дар натиҷаи як тасодуфи нақлиётӣ ба ин ҳол афтодааст. аммо дида мешавад ки рафту омади мошинҳои гаронвазн аз болои он қатъ нашудааст. хадамоти нақлиёти минтақа мо ози тасмим гирифтем аз ду тараф ҷадвали навбатдорӣ кардагӣ ҳамун нақлиётие ки гаронвазнанд, яъне ки экскаватор мекашонанд аз самти хоруғо вазнашон ки вазминтар бошанд, мо он тараф қатъи ҳаракат кардан намемонем. мақомоти ноҳия барои бозсозии пул ба вазорати нақлиёт мактуб кардаанд. муҳтарам раис, замин вазири нақлиёт ҳам ҳар рӯз мост қатъи мегирад намода ҳукумати ҷои дар шаҳри Кӯлоб аз ҷумла ҳамин шаб ҳамин садамат омад нами соати 10 рӯзда гашт рафт болои мост қатъи. мушоҳидаҳои хабарнигори радиои Озодӣ нишон дод ки воқеан пул ҳолати садамавӣ дорад, ҳатто қисмати пиёдароҳи он ҳам. вақте ки дар ин минтақаи пул қарор дорӣ ва яке аз мошинҳои гаронвазн ба ин тараф гузар кунад, ҳатман эҳсос мекунӣ ки ин пул садамавӣ шудааст. ҳукумати ноҳияи Восе ҳам гуфтанд ки онҳо иқтидори таъмир кардани ин пулро надоранд. бузургтарин пули болои дарёи Ёқсу дар ҳудуди ноҳияи Восе соли 1958 сохта шудааст. аз он вақт то ҳол он танҳо таъмири ҷорӣ шудааст, яъне рангу бор кардани пул. дар сурати фурӯ рафтани он роҳи стратегӣ байни пойтахт ва Бадахшон баста хоҳад шуд. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Восе.